ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав рӯӣ кардем, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маърамаш шумо метавонед сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp-и экранда рӯй ки мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошинро кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Daewoo Matiz срочно фурӯшӣ, Hyundai Starex ҳастаи хун дӯстони азиз, Toyota Camry 2 ва Toyota Camry 1. хоб ҳаста дӯстони азиз, Opel Hatchback, BMW Troika дӯстони азиз, Daewoo Tico ҳастай бо нархи арзон срочно. ҳастаи Hyundai Avanta, Toyota Corolla 1, караванҳои Prasa, Opel Caravan, Lexus RX, Toyota Vitz ва Daewoo Nexi ва дигар маркаи мошино ҳастанд ки бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Вариантҳои алишам дӯстони азиз, баъзе мошинда ҳастанд ва баъзеаш дӯстони азиз фақат суми холӣ. Мошинои советские, мошинои солои нав аст. Курси имза 121 сомону 50 дирҳам. Марама наврасад мекунем, рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастае ки срочно фурӯшӣ, соли боришаш 1998. Сӯишвориш бензин, мотор як коробка, механика, ҳолати мошини бадурон беҳтарини бадай. Daewoo Matiz свети сафед 98 сол, мотор як коробка, механика, ҳолати мошини бадурон беҳтарине. Мошин да мегӯяд мотор коробкаш да мегӯяд гарантия, мотор мегӯяд умуман масъала намехӯрад, мотор нав дӯстони азиз. хоб утилизатсия кардаги аст, як моҳи дига дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад, яъне ки ҳуҷҷатош ҳамин моҳ буд мешавад дӯстони азиз. балонош 4 нав, хадавоиш полни мегӯяд кардаги аст, моторош нав дӯстони азиз, коробкаш соз, аккумулятори пачка, запаска, ҳамаш дӯстони комплект аст, чихолакҳои фасон дӯстони азиз. хоб свети мошин сафед. нархи мошина мегӯяд 19 000 мегӯем, бо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дӯстони азиз дар ноҳияи Фархорда. агар дӯстони азиз хоҳен давенстон метиҳад, хоҳен снят мекунад. Мошинча бениҳоят экономӣ ва мошинда мегӯяд бениҳоят мегӯяд расход кардаги аст, мошина мегӯяд барои худум тайёр карда мегӯяд соҳибшон, аз сабаби ки мегӯяд Россия мераванд, мегӯяд мақсад ки мефурӯшанд. мошин мегӯяд мошини якдаста, бениҳоят сайсияш мегӯяд зурай. ҳама ҷошда мегӯяд гарантия, ҳуҷҷатош мегӯяд документош кам мондагӣ буд мешавад. нархи мошин 19 000 сом бо муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ 27 кор мекунад, WhatsApp дӯстони, дуюмаш рақамҳои расия то қадари рақамҳо WhatsApp доранд. шахсоне ки мехарем маромад занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс ҳечка объёмный, соли боришаш 1999, сӯишвориш газ бензин, мотори ди вагон дӯстони, моторош мегӯяд навзадагӣ, коробка механика. дӯстони азиз, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. номерои 0007 мегӯяд падарка дӯстони азиз. мошини 8 моҳи дига тонировка дорад, 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз, 4 электропакет ва утилизатсия дӯстони дорад, чихолакҳои фасон, печка ва кондитсионерш мегӯяд кор мекунад. мошин 4 баллони пачка ва дискҳои рамашкам дӯстони дорад. мошин 50 тонировкаи 8 моҳига тонировка дорад, 2 моҳи дига ҳуҷҷат. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, мошини якдаста мегӯяд гаштагӣ. дар ин номеро дӯстони азиз хоҳен давенс метавонед телефон шумода ё хоҳен снят мекунад. 0007 номерои фасон регини 03 дӯстони азиз. мошин дар шаҳри Бухтар 59 000 сомон охирин нарх мегӯяд бе савдо дӯстони азиз. илтимос барои савдо мегӯяд занг назанед. 59 000 сомон охирин нарх бе савдо. шахсоне ки мехарем мошин омадааст, пешамаша бу бинед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Starex, мошин якдаст мегӯяд гаштагӣ. соли боришаш 2001 сол ҳастае ки сӯишвориш дизел дӯстони азиз, коробкаш механика, сайсияни мошин бигордон аст, беҳтарина мегӯяд. мошин мегӯяд бениҳоят тоза, ки хари ау Starex-ҳои арзона ки махси хали безебош неста мегӯяд. мошин мегӯяд тоза ки бадай. 2001 сол дӯстони азиз, мошин дизел, коробка механика. дӯстони азиз, мошина мегӯяд то мақсад ки документош мегӯяд то моҳи сентябра ҳуҷҷат дорад. балонош мегӯяд пачка задагӣ, задни камера, монитор дӯстони азиз, ҳамаш мегӯяд қоидавӣ, аккумулятори пачка, ягон ҷои салон палон мегӯяд кафтаги дардагӣ надорад. чӣ хеле мошин тозаакая. нарша мегӯяд 53 000 мегӯем, бо савдо муомила мекунем. дӯстони азиз, боз мегӯем аккумулятори нав, 4 баллон диска нав дӯстони азиз, ҳуҷҷатош то моҳи сентябра, утилам дорад. мошин краскаш ягон кор надорад. 53 000 мегӯяд, яки муомилаи худ дӯстони дар назди капоти мошин дорад. мошин дам оҷош мегӯяд гарантия тозаак.
якум дӯстон аз рақамҳои мегафон дастӣ 32 кор мекунад, WhatsApp-ам дорам ва дуюмаш рақамҳои Россияи наш промои WhatsApp-и холия, рақамҳои бисёр WhatsApp-и холӣ. шахсоне ки мехарем барома зангзан маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, BMW тройка, беҳтарин состояние BMW 3 серияст. соли бори 6-1999 ҳастае ки сӯзишвориш бензини холия, мотори 1.8 простой, коробка механика. ҳолати мошин ба дӯстон азиз беҳтарини бадай. дӯстон аз мошин 5 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагааст. 4 дискабалон мегӯяд, пачка задаи краскаш свежи ягон ҷош кора дӯстони азиз. мошин бениҳоят функсияҳои бисёр дорад дӯстони азиз. электропакеи рул дӯстони азиз мотори дорад дӯстони азиз. мақсад бисёр функсия дорад дӯстон, бо худтон маълумотша мегирен. лекин нархи мошин 39 000 сомон охири нархе бе савдо. лекин дӯстон мошин бениҳоят на самом деле тоза аст. ҳамаша фаҳмидем ани қадам гирифтем мошин тоза ки бода фақат мегири ҳай мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 39 000 сомон охири нарх бе савдо. ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад BMW тройка. шахсоне ки мехарид марама срочна занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Hatchback 27 000 сомон охири нарх бе савдо. дӯстони азиз 27 000 сомон Opel Hatchback ҳама чӣ дорад. соли бори 6-1996 сӯзишвориш бензини холия. мошин умуман газайдагӣ нест, бензини холикатӣ гаштагӣ. мотори 1.6 модул, коробка механика, сайстари мошинбарон зури бада мегӯяд омада нархшда арзанда зиёдтиш катӣ. дӯстон аз инчунин мошин люкам дорад, ҳуҷҷатош кардагӣ, утилизатсия дорад дӯстони балонош 4 пачка задагӣ дӯстони азиз. салонош тоза люкам дорад дӯстони азиз. мошинам хел светои савзак. нархи мошин 27 000 сомон бе савдо охири нарх. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар. дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки барои арзон кардан занг назанем. ҳамин нарха мо мондем, иқтисодиёбшон чун 33% мо ҳам 27% розиш кардем охири нарх бе савдо. мошин дар шаҳри бухтар. ин ҳамин рақамҳошон дӯстони азиз ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. чӣ хеле гуфтум, мошин люкдор, ҳуҷҷат краскаш сода дӯстони азиз. балоношам навзадагӣ, яъне ки мошин озираша расходон фақат ҳай мекунем мегар нархшда арзанда. дӯстони азиз бисёри баъд таклифам мегӯям, шахсоне ки мехарем 27 000 сомон маълумот ки занг занем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст дӯстон ки Escape тоза, яъне ки ELE XL дӯстони азиз Escape тоза мегӯяд соҳибшон. бо хай ҳамаша дӯстони азиз худтон мебинем. соли бори 6-2009 сол аст ки сӯзишвориш бензин, моториш 2.4 литр, коробкаш автомат, сайстани мошин мегӯяд чоткаи бадай. дӯстон азиз мошин ҳуҷҷат дорад, утилизатсия гузаронаи кондитсионерш кор мекунад, печкаш кор мекунад, 4 электропакет, чиқолакҳои фасон, яктарафа мотор дӯстони азиз. ай бисёр функсия дорад, монитор, панитор, опшин мошинча мегӯяд Америка Escape тоза 2009 сол. дӯстони азиз 4 дискабалоншам 80% ҳаст. мошинча мегӯяд тоза ки бадай мошин мегӯяд хелаки дасти хучон гашти сабдай срочна мегӯяд фурӯшия. нархи мошина мегӯяд 95 000 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар территорияи шаҳри бухтар. 95 000 сомон бо муомилаи савдои хуб дорад. ин аст рақамҳо мегафони соҳиб шумондагӣ аст. шахсоне ки мехаред занг занем, маълумотои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гирем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Avanti аст ки неки дизел. шахсоне ки мақотон бошад дизел. соли бори 6-2007 сол аст ки сӯзишвориш дӯстони аз дизел, моториш 1.6 литр, коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегӯяд солона ҳуҷҷат дорад ва утилизатсия гузаронагӣ. варианти алишиам дорад дӯстони азиз. мошин хай кам ягон ними фароша полировка ягон кор дорад дӯстони бо хай рафта маша аз пеш бибинем. нархи мошин 65 000 сомон аст, боз муомила ва савдо дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. 65 000 сомон бо муомила савдо доштаем. шахсоне ки мехоҳад дар рақамҳои поёмда занг занем, маълумотои пурра ва аниша аз худашон ки илтимос мегӯяд, фақат харидоре ки алиш мекардем мегӯянд занг занем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla. соли бори 6-2006 дӯстони аз бухай аниқ қадам мегирен аз соҳибшон. мотори 1.5 кати газ бензин, коробка автомат дӯстони азиз. дӯстони азиз маълумотша кам тарак ҳаҷо хато наистаги ҳастанд, бухай хато мекунем. солша агар хато накунем 2006 гуфтаги ҳастай. мотори 1.5 коробка автомат дӯстони бамперои пеши актив мегӯяд кор дорад ва дӯстони азиз мақсад ки суми ҳуҷҷатҳошам мегӯяд бо мегзарем. бампери дӯстони аз пеш кор дорад ва инчунин документҳошам буштаги ҳастанд, ки документҳошам мегӯяд пулшам мегзарем. мошин транзитай
задний камера ва дискои баллони нав дорад. Нархи мошин 55000 сомон аст, боз муомила дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Обшон расход ҳуҷҷат ва бампери гуфтага аст, бухтун дӯстони азиз ани қадар гирин. Рақамҳои поёмда сари дастишон маромад занг занед. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Lexus RX серияи дӯстони азиз. Соли бори 2005 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 3 литра коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз мегӯяд мошина мегӯяд коробка моторш мегӯяд 100% ҳуҷҷат ва тонировка утул дорад дӯстони азиз. Лабовой мегӯяд дӯстони антиблика. Мошин мегӯяд экономиш дӯстони азиз. Мақсад ки бухтун аст ки шумо да мебинем. Нархи мошина мегӯяд дӯстони азиз 85000 сомон гуфтаистанд, боз мақсад ки муомила доштаем. Нархи мошин 85000 сомонӣ бо муомила дорад. Илтибос мегӯяд фақат одамои кан карда харидор беҳуда кара нороҳат накунед. Мошин дар шаҳри Душанбе. Ва шумо дам агар ягон мошини фурӯшии хона, замин, квартира боша хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болобуда аст 20 WhatsApp имода роӣ кунед, мо рекламада фурӯшда мемонем. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Vitz хеле ки шумо хоҳиш кардем мошини экономӣ. И барои одамое ки дастросткунак, барои одамои мақсад ки барои кор рафтан, барои апашкоҳо бениҳоят варианти хуба экономӣ мошин. Toyota Vitz японка. Соли бори 2009 сол аст ки сӯзишвориш бензин моториш 1 литра коробкаш автомата. Сайзтани мошин мегӯяд чотка дӯстони азиз, мошин соза. 4 баллонаш мегӯяд нав задагӣ, утул ва утилизатсия дӯстони азиз, яъне ки ҳуҷҷат ва утилизатсия дорад. Нархи мошин 55000 сомонӣ аст, бо муомила савдои хуб дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 та, муомилаш дар назди капоти мошин. Мотори мошин 1.1 коробка автомат. Рақамҳои мегафони ҳисобӣ шумо дар шахсоне ки мехаред занг занед, або ҳисобиboш ҳамин Toyota Vitz маълумотша гиред. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Tico. Соли бори 26 мегӯяд 93 ахирча 94 дӯстони аст, сӯзишвориш бензин, мотор 0.8 литр, коробка механика. Сайзтани мошин мегӯяд 100 дӯстони азиз. Хоб дӯстон, аз мошин камбудиш фақат ки утилизатсия ва ҳуҷҷат мегӯяд надорад. Нархи мошина мегӯяд 7800 мегӯяд, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳраки Спитамети шаҳри Хуҷанд дӯстони азиз, яъне ки нархи мошин 7800 сомон бо савдои хуб дорад. Мошин дар Спитамет. Рақамҳошон мондагиаст, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумоти пурраниша аз рақамҳошон гиред. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузови Caravan. Соли бори 1993 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби миёна қарор. Мошин дӯстон кузов соза, ки фақат ки мошин мегӯяд хеле ки хуба дӯстони азиз, мошин мегӯяд соза. Ягон берунаи сӯсу кор дорад дӯстони азиз. Нархи мошин 12000 сомон аст, боз муомила ва савдои хуб дошта. дӯстони азиз, нашуд документош ягон чӣ гуфтагӣ нест, ба фикри ман надорад, бухтон ане қадар мегиред. 93 сол 12000 сомон Opel Caravan бо савдо дошта. Рақамҳои ҳисоби шумо мондагӣ аст, шахсоне ки мехаред занг занед, маълумоти пурра ва аниша аз рақамҳошон гиред. Хоҳиш ки лайк азед, навро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Toyota Camry D. Соли бори 2008 сол аст ки сӯзишвориш бензин моториш 2.4 литра коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин халиҷа, яъне ки дубая дӯстони мошин нарӯшка кор дорад дӯстони азиз. Коробка моторш мегӯяд 100%, хадавоиш мегӯяд соз, бисёр мегӯяд арзона мекунем. Нархи мошин 65000 сомонӣ аст, боз камтар муомила мешавад. Нашуд ҳуҷҷатош ягон чӣ гуфтагӣ нест, бо хахтномаша ани қадар мегирем. Нархи мошин 65000 сомон, бе мақсад ки бе алиш фақат сумаки дӯстони азиз. Яъне ки дӯстони азиз, мақсад ки бисёр савдо намешавад. 65000 сомон Toyota Camry дубаӣ, мақсад ки хеле бисёр ҷоша алиш кардаги ҳастанд. Мақсад мултилук кардаги, рӯш алиш кардаги, бисёр функсияош. Мошин дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. Фақат мегӯяд одамои кан карда харидор мегӯяд занг занед. Рақамҳошон мондагӣ маромад тамос гиред. Мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexus. Рошина фурӯшӣ чӣ хеле ки бисёр хоҳиш мекунед, арзона шуд. Не бари шумо арзон, не ки хай кор дорад. Daewoo Nexus. Соли бори 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин дӯстони азиз, хай беруна кам-кам кор дорад ва документошам ягон чӣ гуфтагӣ нест, бухтон ани мекунен. Нархи мошин 5000 сомонӣ.
این ماشین قرار دارد در ناحیه یهودستان است که ماشین ارزانه رسخود دارد است بخاطر انه خدا گیریم بهوده زنگ نزنه نکرده نرخ ماشین 5 راست چقدر که شما ارزان خواستین اینا بارش ماشین ارزان به یگم چی رقمش نسای موندگی شخصانی که می‌خریم مرا زنگ زنین آدمایی که در نوار مو ماشین معقولی که نیافته باشن در کامنت نویسید که از کجا باشون در کور است از کدام مارک ماشین از کجا باشد نویسید ما پیشکش می‌کنیم خواهش که لایک کور از کدامی که رکلام داره روی رکلام می‌کنیم و این بود نوار موزه ما تو ویدیو